иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. ассалому алайкум ҳамдиёрони арҷуманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ба шумо оиди муҳимтарин самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ, хусусан ошкорёбии ҷиноят давоми рӯзҳои охир маълумот медиҳад. бо шумо ҳастам Морухсор Таваллузода. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Шоҳмансур дузди касбиро боздошт намуданд. сокини 46-солаи шаҳри Душанбе ки гузаштаи догдори ҷиноятӣ дорад, бо усули махсус чапдастӣ мекардааст. ин нафари ба ҷомеа хавфнок дар тан либоси хоси кормандони корхонаи давлатӣ истифодабарии роҳҳоро пӯшида, бо баҳонаи оне ки гирду атрофи мағоза ва дуконҳои дорufурӯширо мегуфта бошад, мағозаҳоро ҳадафи дуздӣ қарор додааст. капитани милисия Сироҷдини Шакурӣ шарҳи бештар дорад. муддат аст дар ҳудуди шаҳри Душанбе як нафар дар тан бо либосҳои махсуси кормандони коммуналӣ худро ҳамчун роҳрӯ вонамуд карда аз дорухона ва дигар маконҳо ба дуздии маблағҳои шаҳрвандон машғул гардида ба соҳиби мулкон зарари молӣ мерасонид. бо мақсади муайян намудани нафари ҷинояткор аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Шоҳмансур як қатори чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида шуда, ахиран ҳамчун гумонбар дар содир намудани силсилаи ҷиноятҳои дуздии шаҳрванд Расторгоев Вадим соли таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ки қаблан бо ҳамин ҷурм суд шудааст дастгир карда шуд. дар ҳафти тафтишот муайян карда шуд ки номбурда муддат аст бо мақсади ба гумроҳӣ бурдану аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шуданд, либосҳои махсуси кормандони коммуналиро пӯшида дар рӯи ниқоб аз дорухонаҳо маблағҳои пулии шаҳрвандонро рабудааст. аз ҷумла санаи 17 ноябри соли ҷорӣ тахминан соатҳои 3:50 дақиқа ба дорухонаи Орион Фарм воқеъ дар кӯчаи Валаматзодаи ноҳияи Шоҳмансур ворид шуда, аз ҷавони дорухонаи мазкур миқдори зиёди маблағҳои пулиро пинҳонӣ тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. ман дар муддати 3 сол ба либосҳои деҳу медорам аптека ба атвёркада дарои мекунам, сумша мегирам, дуздӣ кардастам. ҳамин тариқ ҳоло боздоштшуда Расторгоев Вадим дар зиёда аз 10 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад. айни замон нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда бо мақсади муайян намудани дигар кирдорҳои ҷиноятии номбурда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. мутаассифона вақтҳои охир аз зудбоварии шаҳрвандон нафарони алоҳида истифода бурда даст ба ҷинояти қаллобӣ мезананд. як нафар сокини ноҳияи Варзоб ки пеш барои содир кардани ҷиноят адои ҷазо кардааст, ин навбат боз ба ҷинояти қаллобӣ даст задааст. боздошт гардида бо роҳи фиреб дар 2 марҳила аз як нафар барои фарзанди ӯро ба хизмати модар ватан озод кардан маблағи ҳангуфро ба даст овардааст. афроди фурсатталабу ҷиноятпеша ба мақсади амалӣ сохтани мақсадҳои ғаразноки худ аз тамоми роҳу усулҳо истифода менамоянд. дар асоси шикояти як нафар шаҳрванд аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Шоҳмансур ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷиноятҳои қаллобии шаҳрванд Назарзода Асҳобиддин санаи таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб ки қаблан бо ҳамин ҷурми қаллобӣ суд шудааст дастгир карда шуд. номбурда худро ҳамчун шахси корчалону соҳибнуфуз муаррифӣ намуда ба бовари як нафар шаҳрванд даромада бо мақсади аз адои хизмати ҳарбӣ озод намудани бародараш дар 2 марҳила зиёда аз 22 000 сомонӣ онро аз они худ кардааст. дар беруни военкомати Шоҳмансур будем
با همراهی جورم بودیم. 2 نفر مصلحت کرده بودن که باید دو شانه برآوردم و همه با همراهی و در اومدم گفتم چا کردیم نتونستیم برآورده و گفتن نه، گفتم بیا من برآوردهش میتونم و گفت چند خط پول برآورده میتونیم. من گفتم 20,000 سومون ده و 20,000 سومون رو گرفتم. و یه هفته گذشتن با اکه اتبه کمر زنگ دادم گفتم 2,000 سومون دیگه در کره با اکه اتبه 2,000 سومون دیگه آورمان داد. وابسته به حالت مذکور نسبت گمانبر شونده نظرزاده از حابدین طبق طلبات ماده 247 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده مورد تفتیشاتی پیشکی قرار دارد. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи восеъ низ аз ошкоробии ҷинояти қаллобӣ хабар медиҳад. сокини 20-солаи ноҳияи мазкур бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрвандон даромада аз кортҳои бонкӣ онҳо маблағҳои пулиро гирифтаву ба манфиати худ сарф кардааст. шарҳи ин ҷинояти авомфиребӣ дар таҳияи майёри милитсия Маҳҷабин Абдуллозода. аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи восеъ шаҳрванд Саъдӣ Абдусаттор соли таваллудаш 2003 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи деҳқоноободи ҳамин ноҳия бо ҷурми қаллобӣ дастгир гардид. ном бурда дар тарихи 4 ноябри соли 2023 тахминан соатҳои 22 аз дохили автомашинаи тамғаи Тойота рақами қайди давлатияш 3250 NM01 ки ба шаҳрванд Бобоев Сафархон тааллуқ дошт зарари калон расонидааст. боз ӯ такроран санаи 5 ноябри соли 2023 ба ҷамоати деҳоти ба номи Абдӣ Авазови ноҳияи мазкур рафта худро ҳамчун корманди филиали бонки Амонатбонк муаррифӣ намуда бо роҳи фиреб ва сӯистифода аз боварӣ ба боварии шаҳрванд Раҷабова Сафармо даромада дохилаш 1535 сомонӣ маблағи пулиро тасарруф намудааст. Саъдӣ Абдусаттор дар 5 ҳолати ҷинояти қаллобӣ муттаҳам дониста шуда зарари расонидааш ба шаҳрвандон 15,000 сомониро ташкил медиҳад. айни замон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи восеъ нисбати гумонбаршуда Саъдӣ Абдусаттор бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. мақомоти милисия дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ як нафар сокини ҳамин ноҳияро ки барои напардохтани маблағи алимент дар кофткови расмӣ қарор дошт боздошт намуданд. полковники милисия Офуқи Қодириён дар ин хусус маълумот медиҳад. аз ҷониби кормандони шӯъбачаи кофткови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ як нафар сокини ноҳияи мазкур Хушмаҳмадов Хуршед ки бо моддаи 177 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне барқасдона саркашӣ намудани падару модар аз таъминоти фарзандон дар ҷустуҷӯ қарор дошт боздошт гардид. муайян карда шуд ки Хушмаҳмадов Хуршед бо ҳамсараш дар давоми зиндагии якҷоя соҳиби як писар гардида вале баъди аз ҳам ҷудо шудан барқасдона ва дидаю дониста аз пардохти алимент барои фарзанди ноболиғаш муддати 5 сол саркашӣ намудааст. дар ҳақиқат ман пушаймонам ки муддати 5 сол писари худамро нигаҳ карда натонистам. оиди ҳолати мазкур маводҳои лозима тартиб дода шуда ба суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ирсол карда шуд. мавзӯи дигар ҳафтаи равон дар талори маҷлисгоҳи раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ дар самти фаъолияти маъмурӣ бо ҳайати шахсии раёсат ва шӯъбаву шӯъбачаҳои ин ниҳод дар шаҳру ноҳияҳои кишвар семинар машварати омӯзишӣ гузаронида шуд. гузориш аз Рафти Чорабинӣ. сараввал сардори раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ генерал-майёри милитсия Мирзо Муродзода Рустам бо сухани ифтитоҳӣ баромад намуда ҳадаф ва моҳияти семинарро шарҳ дод. таъкид шуд ки низоми фаъолияти маъмурӣ омили таъсиррасонандаи пешгирии ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ аст, аз ҷумла барои риоя гаштани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиётӣ мусоидат карда метавонад. илова бар ин аз ҳисоби ин самти коргузорӣ ба буҷаи давлат маблағҳои назаррас ворид карда мешавад. аз ин лиҳоз сифатнокии тартиби ба расмиятдарории ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ ошкор гарда ва дуруст ба роҳ мондани фаъолият метавонад дар натиҷабахшии самти амалияи маъмурӣ таъсир
мегузорад. ҳамзамон тартиби ба қайдгирии маводҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, омодасозии ҳисобҳои фаъолияти амалияи маъмурӣ ва ба қайдгирӣ дар маҳзани ягонаи электронӣ мавзӯъҳое буданд, ки ба он таваҷҷӯҳ карда шуд ва кормандони масъули ҳисоботдиҳандаи амалияи маъмурии бахшҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дастури хизматӣ гирифтанд. Инчунин дар ин ҷамъомад дигар масъалаҳо вобаста ба тағйири иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки санаи 16 ноябри соли ҷорӣ пас аз интишори расмӣ мавриди амал қарор гирифт, диққати махсус зоҳир гардид. аз ҷумла қайд гардид, ки барои идора кардани воситаи нақлиёт бо рақами қайди давлатии бегона ва ё барои идора ба шахси дигар додани чунин воситаи нақлиёт ҳамзамон ба шахси дигар додани рақами қайди давлатӣ тибқи талаботи моддаи 313 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷарима ба андозаи аз 30 то 50 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 1 сол таъин карда шуд. илова бар ин тибқи талаботи моддаи 212 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд тайёр кардан, соҳиб шудан, нигоҳ доштан, истифода бурдан ё ба соҳибияти каси дигар додани рақами қалбакии воситаи нақлиёт ҷиноят маҳсуб ёфта, бо ҷарима ба андозаи аз 500 то 1000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол ҷазо дода мешавад. ҳамин кирдор агар бо мақсади содир ё рӯйпӯш намудани ҷиноят содир шуда бошад, бо маҳрум сохтан ба муҳлати аз 3 то 5 сол ҷазо дода мешавад. ҳамчунин барои идора намудани воситаи нақлиёт бо пардаҳои паҳлӯӣ ва яклухт ҳамзамон бо оинаҳои сиёҳ хиракардашудаи пешёрӯӣ низ ҷарима зиёд гардида, минбаъд 150 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. бо пешниҳоди ин матлаб ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем, ки ҷавобгарӣ дар ин самт пурзур гарда, минбаъд ба чунин қонуншиканиҳо даст назананд. кормандони раёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ тибқи нақша чорабиниҳои тасдиқ гардида дар коллеҷи тиббии ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик санҷиш доир намуданд. дар рафти санҷиш як қатор қоидавайронкуниҳо ва риоя накардани низомнома аз ҷониби донишҷӯён ва масъулини муассиса ошкор карда шуд. аз ҷумла муайян гардид, ки донишҷӯён бо либосҳои ғайритавсиявӣ, мӯйҳои дароз ва ришҳои расида бе лавозимоти хониш ба муассиса ҳозир гардиданд. корҳои тарбиявӣ дар коллеҷи мазкур аз ҷониби масъулин дуруст ба роҳ монда нашудааст. ҳамзамон баъзе аз донишҷӯён дар раванди таълим иштирок надоштанд. дар ошхонаи коллеҷ низ қоидаҳои санитарӣ риоя нагардида, ҳамзамон талаботи бехатарӣ аз сӯхтор ташвишовар мебошад. ҳолатҳои хавфи сӯхтор дар бино ҷой дорад. вобаста ба ҳолати ҷойдошта бо масъулин корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби роҳбарияти раёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ доир карда шуд. ҳамватанони иззатманд, роҳи қонунии зиндагиро ҳар касе интихоб кард, ӯро ояндаи сабз интизор аст. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо, ки босифатанд, метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.